Салом алейкум. Хело дарсоз те. Ин расиям шуда. Ота. Ҳамиҷа, ҳамиҷа. Ассалому алейкум, ин аша ку. Бача, ин расиям. Ҳамин мегӯяд ки одами расиянга чеҳраш хуш меша. Дига чӣ хел? Бачаҳо ҳама салом гуфта, бачаҳо қишлоқ ҳама тезига. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Шумо соз дига? Соз, соз, раҳмат. Мо ҳами як байни хумом як камтара баҳс шуд ростига. Баҳс ду болода бурем бишнем баҳса. Чӣ баҳс? Не, не, бародар, як сухан мепурсам, мераҳмат. Ҳами бачаҳои қишлоқ қади ҷамъ шудем, гуфтам ки ҳамин мурғи вай ку крук, мурғи крук, мурғи крук, ҳамин қа бачаҳо қади суҳбат кардем, ҳамин қа баҳс шид ки ҳеч ка гап зада надонист ки мурғи крук ба русӣ чӣ мешавад. Шумо надонистед ҳамин мурғи крука? Неда. О, бесавод, савод набошад, дар дашт мемонида. Медонӣ чӣ мешавад мурғи крук? Хоб. Курица без настроения.